салом алейкум ба ҳама дӯстони азиз, хуш омадем ба дарси шашами мо, дарси забони англисӣ аз нол то мукаммал. Ман қатъи шумоям, бо шумо ҳастам Муҳаммад Ҳусейн Абдураҳимов, бачае ки мехоҳад шуморо забони англисиро аз нол то мукаммал бурда расона ёдтон бития. Дӯстони азиз, бисёриҳо савол нависанд дар комментариҳо ки группа, ка мегӯю группа, кадом группаро дар назар дорӣ? Дар ҳамин описанияи видео ман ссилкаи телеграм-каналма мемонам. Ҳамин телеграм-каналма дар назар дорам ки мо оҳиста мавзӯи қийтар дар омадастем ва шурӯъ кардастем ҷумлаҳои мураккаб сохтанда ва ба хотири ҳамин дар телеграм-канали ман практика мешавад. Дар онҷа мо калима рӯй мекунем, тест рӯй мекунем ва кӯшиш мекунем ки забони англисиро якҷоя бо хубтар ёд бигирем. То есть дар инҷа мо теория мегзарем ва дар телеграм-канали ман практика мегзарем. Ба ҳамин хотир ссилкаша дар ҳамин поён мемонам. Дар омада подписатсия кунед дӯстони азиз. Мо дар дарси имрӯза қатъи шумо феъли тубиро мегзарем. Феъли тубиро дар ҷумлаҳои дар замони ҳозираву ҷумлаҳои позитивда мегзарем. Дар ҷумлаҳои ҳикоягӣ мегзарем дӯстони азиз. Ба ҳамин хотир видеоро то охиша тамошо мекунем ва айҳода муҳим лайк мондан аз ёдмон намебарорем дӯстон, барое ки лайк мондани шумо ма дар ягон сум намета. Ягон кас агар байни шумо дар ягон ҳастан бачаҳои одамои бахеле ки ба ягон гап менависанд, ма дар лайки шумо ягон сум намеёра. Лайки шумо ёрдам мекунад ки видео паҳн гарда ва бисёр одамо тамошо кунанд. Ма дар шумо ягон тин дар кор нест дӯстон. Ман ҳамин гапа гуфтагием бо гуфтастам ина ки сум дар кор нестае. Агар ки ҳамин як лайк монед, ман миннатдор мешавам ба хотири он ки видео паҳн мешавад. Дӯстони азиз, бо дар бораи як масъалаи дига гап задем қатъи шумо. Ман мисол медонам ки мара бисёри бародарое ки аймада калонан тамошо мекунанд, бародарое ки аймада хурдан тамошо мекунанд ва баъзе модарон бо фарзандошон тамошо мекунанд. Ин чиза дидам. Модарони азиз ва падароне ки мара тамошо мекунед ба фарзандотон, шуморо худованд аввал баракат бита ки фарзандоихтонда вақт ёфтастем ки ҳамин бихонед забони англисиро биомӯзонед. Қатъи ма дар ҳаминҷа вақт меёбем, таъкидшон мекунем ба хотири он ки ҳозир ҷомеаи мо мисол бисёри баъд ҷавонои пайдо кардагианд ки корҳои безеб мекунанд ки ба дигаро таъсири манфӣ мерасонанд. Мисол як хабари нохуше ки мо имрӯз фаҳмидем, як ҷавонписари 15-солае ки варзишгар буд, ҷумҳурии Тоҷикистон дар чанд давлатҳо парчамаша бардоштагӣ буд, ба қатл расонданаш. Дигар бачаҳо ҷурабозӣ карда задан, хаям хеле шидайда. Ман барои чӣ гапа гуфтастам дӯстони азиз? Ба хотири он ки ба фикри ман ҳамаи ҳамин чиз ай васпитания дар даруни хона сар мешавад дӯстон. Мисол чӣ хел таълиму тарбияро аввал падару модар метаҳанд. баъзе падару модарон вақт надоранд, баъзе падару модарон аҳамият наметаҳанд фарзандошон ба чӣ кор машғуланд ва шумо ки мисол аҳамият метаҳед, фарзандотон қатъи мехонед, ин кори бедарак хуб ва илтимос ҳамин корро давом додан бигирем, барои он ки агар ки мо худмон фарзандои худмонро тарбия накунем, дар берун ягон кас дига тарбияш мекунад, баъд уже дер мешавад дӯстон. Ба он хотир илтимос, ман ягон каса насиҳат накардастам, ман насиҳатгар нестам ва ягон кас ба насиҳати ман эҳтиёҷу ниёз надорад. Ман кори худман мекунам, ман муаллимам, таълим метам ва инчунин совет метам ки чӣ хеле кардан дар кор, чӣ кор кунанд одамо. Ва аз ман як гуфтан барои шумо ҳастай ва кадомеро ки агар маъқул набоша гапои ман, маъқултон набоша, вобше гӯш накунед, дальше мемонем, видеоро тамошо мекунем ки вобше тамошо накунед. Ман ҳамин гапҳоро, суханҳоро аз барои худо гуфтастам ки мара шумо тамошо мекунед, хеле ҳозир влияния ҳастае ки бисёр одамон тамошо мекунанд, ман бирасонам фикронии худмон дар шумо. Ба он хотир дӯстони азиз, модарон, падарони фарзандотон кор мекунед, давом тиен кор кардана, таъкид кунем фарзандоихтонро ки то ки фақат дар роҳи рост ва дӯстони хуба интихоб кунанд дар зиндагӣ. Хоб дӯстон, бахшиши зиёд ки ман бисёр вақтро нагирифтам, агар кадометон ҳаминҷаша тамошо кард, дарси мо сар мешавад. Феълу тубӣ дар замони ҳозира дар ҷумлаҳои ҳикоягӣ тамошо мекунем. дарса лайк мондана, қатъи комментария дар мисолҳои нав нависани хитона ёдтон намебароред. Дар комментария мисол нависед дӯстон. Тамошо кунед дарса. Дар дарси имрӯза мо дар бораи феъли тубӣ дар ҷумлаҳои тасдиқӣ мегзарем. Феъли тубӣ худаш чие? Феъли тубӣ ин маънои будана дорад. Мисол ягон кас дар ягон ҷо ҳаст,
ма чиза дар инҷа нанависам не ки шумо нависен илтимосози ҳам гапҳои мара. Ягон кас дар ягон ҷо ҳаст, ягон чиз дар ягон ҷо ҳаст, ягон кас ягон чиз ҳаст, ягон ҷода қарор дорад ё ки ягон чиз ҳаст. Ҳамин дар бораи будан дар замони ҳозира гап мезанем. Ва феъли тӯбӣ дар инҷа ман нависагиам, инам мебинед, чӣ хеле мебинед, се шакл дора. Якум шаклаш am, дуюм шаклаш is, сеюм шаклаш are. се намуд мешавад гуфтем am, is, are. Агар дар ёдтон боша мо am гузаштагӣ будем дар яке аз мисолҳо аввал дар вақти ҳиҷоъро хонда ҳисоб будем чихе ҳиҷоъ месозем am гуфтам ҳастам мешавад агар дар ёди ягон кас боша. хоб озӣ мебинем кадомша дар ки ҷои истифода мебарем, барое ки ҳар як таъйё ҷои истифодабарии худшона доранд. Ҳамаи ёро мо хеле ардалаш истифода бурда наметонем. Ина дар поён мо чӣ хеле мебинем, мо am-а танҳо бо I истифода бурда метонем. Мисол мегем I am, ман ҳастам. Ана мо ҷонишини you дорем. I мешавад ман, ҷонишини you, we ва they дорем. You мешавад ту ё ин ки шумо, ин анҷа переводош ҳастай. We мешавад мо, they мешавад онҳо. ҳанамин ҷонишинҳои шакли ҷамъ ҷонишинҳои шакли ҷамъқатӣ мо are истифода мебарем. Мисол you are, ту ҳастӣ, мо ҳастем, we are, онҳо ҳастанд, they are. Ана is бошад, мо are ёд гирифтем, am ёд гирифтем истифода бариша. Is-а қатъи шахси сеюми танҳо. Шахси сеюми танҳо ин ҷонишинҳои he, she ва it мебошад. Ё шахси сеюми танҳо барои он номида мешаванд ки ё танҳоанд, яъне ки we, you, they ё бошанд ки шакли ҷамъи мо ҳастем, мо, шумо, онҳо. He, she, it шакли ҷамъ неву шакли танҳоае. Мисол he мешавад вай ё ин ки ӯ, дар бораи вақти мард гап мезанем. She мешавад вай ё ин ки ӯ, не ки дар бораи вақти зан гап мезанем. It бошад мешавад ин чиз, ягон ашёро мегем. Ана ҳамаи ҳамин се шахси сеюми танҳо қатъӣ мо is истифода мебарем. Is. Мисол мегем ки вай писар ҳаст, вай мард ҳаст. Мегем ки he is, вай духтар ҳаст. She is ё ин ки ӯ духтар ҳаст. ин чиз ҳаст, ашё аст, it is. ҳозир мо дар поён мисол нависагем, мисолҳоро якта якта мебинем ва анализировать мекунем ки кадомаш дар ки ҷо истифода бурда мешавад. нигоҳ кунед бародаро ва шогирдони азиз. вақте ки мо гуфтем ки ая қатъи am истифода мебарем, дар инҷа мо мисол дорем, мисол овардагем. Ана ман ҳастам, I am, ман ҳастам донишҷӯ, дар инҷа нависагем ман донишҷӯ ҳастам. донишҷӯ ба забони англисӣ мешавад student. ман донишҷӯ ҳастам мешавад I am a student. ман донишҷӯ ҳастам. шумо донишҷӯ ҳастед ё ин ки ту донишҷӯ ҳастӣ. You are a student. ту донишҷӯ ҳастӣ. мо донишҷӯҳо ҳастем. We are students. мо донишҷӯҳо ҳастем. онҳо донишҷӯҳо ҳастанд. They are students. онҳо донишҷӯҳо ҳастанд. вай духтар, мисол ё ин ки ӯ муаллима ҳаст. She is a teacher. ӯ муаллима ҳаст. муаллима ба ҳамон хотир мо she вай духтар мешавад, ба ҳамон хотир мо муаллима гуфтасем, муаллим не. вай писар, вай мард ё ин ки вай писар ронанда аст. He is a driver. He is a driver. вай мард ронанда аст. ронанда мешавад driver. бора дар инҷа мо мисол овардагем, мисоли як мини диалог. ма ҷои муаллимша мехонам, шумо ҷои шогирдша бихонен. I am a teacher. What are you? She is a student. Who is he? He is my friend. Friend мешавад рафиқ. дар дарси гузашта мо ира калимаро ихид кардаги будем. май мешавад аз они ман. хоб шогирдони азиз, мо дар инҷа калимаҳои нава навистам дар инҷа. ҳозир якта якта мехонам, шумо гӯш кунем ва хафои ма такрор кунем. донишҷӯ мешавад student. муаллим мешавад teacher. дӯст мешавад friend. ронанда мешавад driver. онҳо мешаванд they. мо мешавад we.
вай писар, вай духтар, ин чиз ҳамаш мешавад ӯ ё ин ки вай. хоб дӯстон ва шогирдони муҳтарам, ба ҳамин дарси имрӯзаи мо тамом шид. вазифаи хонагии шумо бисёр ҷумла нависан бо феъли тӯбӣ ва калимаҳое ки мо яхид кардагем, ман дар группа борҳоӣ мекунам, навистан ва ба мо равон кардан дар телеграм, дар группа равон кардан. савол шид менависем, мо дар саволҳои шумо ҷавоб медиҳем. боқӣ дар амони худо бошед то дарсҳои оянда. Ва ногуфта нагзарем, бахшиш, ин дарс охирони дарс дар ҳамин якум моҳи мо буд. умедворам ки шумо дар ҳамин дарсҳои мо дар як моҳ хеле чизҳои нав омӯхтем ва мо дар ҳамин дарсҳое ки гузаштем мегӯем ки ҳам хондана ёд гирифтем, ҳам калима аз ёд кардем ва ҳам ҷумла сохтана уже шукри худо ёд гирифтем. агар ки ҳаракат кардагӣ бошед то ҳамин вақта шумо бояд ёд гирифтагӣ бошед. агар ҳаракат накарда бошед бо як бор дига тамошо кунед ва айсар хонед, бинед, бояд ёд гирем, барое ки мо дар зиндагӣ фақат вақте ки гап дар бораи ягон корро кардан, ба ягон мақсадмон расидан боша, ду выбор дорем мо. ё ин ки ба мақсадмон мерасем, ё ин ки ба мақсадмон мерасем. дига выбор надорем. ба ҳамон хотир бояд мо ба гуфти русо нисбатан ни на что любой ценой ба мақсадмон расем. хоб ба ҳамин гапҳоро тамом мекунем то дарсҳои оянда.